Бисмилла. Сеюм зой нар зойдагиай. Буғузуш дам нишон дода будам. Зойдин буғуз нав зойдак. Сеюм гусолаш нархаш 15 000 сомон. Бо ягон чи муомила дора. Акаҷоно, хушрӯ тамошо кунен говора. Мақсад, говои беҳтарин, беҳтаринай. Анаиш буғузи тайёр шуда шуд, омад. Чистаган чорнапиёз, аҳлиш ба тамоми санъаташ, хе гап нест. Аҳли гов беҳад аҳлай. Чорнапиёз анаи 20 000 сомон, чорнапиёз нархаш. И 13 000 сомон, ҳафта ҳашта шир дора. Бо буқа мондагием. Ягон кас, мақсад, дилиш пур набошад, мондагиро записошам нишон метиҳем, ки буқа рафтагия 100%, ҷавобгӯш қатъи буқа мондагием. Бачашам уже як моҳ, бисту чанд рӯзагиш да буқа рафт. Хоб, иш якумзой, ду дандон. Ина бачаш ғуноҷинча хичавнакин, ғуноҷини калонай, майда нест, беҳад калон ғуноҷинай. Чочош, чор чочаш як хел. Мана, мақсад, биё буҷӯш, акаҷон, бемалол тамошо таканака. Ина калаш, бина бачаш ғуноҷин. Нархи 25 000 сомон. Нархи уно ғуноҷине, ки нав буқа мондагием гуфтем, и 13 000 ай. Уна бачаш дар пеш ғуноҷин, ай буқачай, и ғуноҷин бачаш. Ина тага тамошо кард, чӯ ҷанавар селишки мебад, тагаш калонай. Чор чочошон яхи омадаги. Ина гусолачаш, иам якумзой, иам гусолаш сименталча омадагиай, ғуноҷинай, якум бачаш. И да 20 литр да гарантия даи, 20 литр. Ки ҷое мебарӣ, бар буҷӯш, акаҷон, баъд хай гап мезанем мондагиш. Ин нархаш 28 000 сомон, бо муомила дора. Ина ғуноҷинчаш симентал, ду дандонай, гарантия қатъи ду дандонай, на дусолаай. Хоб, инаи буғузи тайёр 25 000 сомон буғуз.